Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор якчанд намуд мошинои нав қабул карда ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан бошад, сурат ва маълумотро дар номарои имо васои мо рекунем ва дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор аст Toyotaҳои Camryҳо ва Opelҳои Vectra, Opelҳои Sedan, хоб ва дигар мошино ҳастанд ки аз территорияи Москва, Astra J Caravan, сечкаҳои прастҳои объёмӣ ҳастанд. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор ҳастанд. Мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Курси имрӯза ҳаст 1000 рубл баробар аст ба 165 сомонӣ. Навора сар мекунед то охираш тамошо ки лайкотро нагузорен. Марамат рафтем. Якум мошини фурӯшии имрӯза аст дӯстон, Toyota Corolla 3 аст ки американка, соли 6 2013 сола ки судифурӯш бензини холӣ. Объём мотораш 1.8 литр, коробкаш автомат, сайзани мошини бадрон беҳтарин. 1 сола танировка дорад, то моҳи сентябр мегад ҳуҷҷат дорад, 4 та баллон мегад 90% ва 4 диска, электропакет, кондитсионер, монитор, салон тоза. Дӯстони азиз, мошин тоза аст ки умуман такси гаштагӣ нест ва хеле ки дасти як одам да гаштагӣ аст. Мошин мегад мошини шаҳрия мегад, фақат барои кор рафта омада мошина гирифтагане ки раҳи дур не амин гет байни ҳамун хонашон байни ҳамин коршон 1 километр роҳ аст. Фақат барои кор рафта омада мегад мошин, яъне хеле такси хелча дидагӣ нест. Тоза ки хеле дасти як одам да гаштагӣ. Ягон сарафи назадагӣ пӯшидагӣ, ягон мелечовка расход надорад. Дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 115 000 сомонӣ бадрон, бо арзонтарам мешавад. Ин мошин дар душанбе пойтахта қарор дорад. Рақамошон аст Вавилон кор мекунад. Дигар маълумотро аз ҳамин рақамо мегирем. Дар ин рақамошонам WhatsApp пайваст ва рақамошонам 24 соат кор мекунад. Одамоне ки наличи сумкати мегирад бо арзонтарам мешавад. Ҳама ҷо 100%, ҳама чиз дора, ҳуҷҷат, танировка, дигар маълумоти пурраша аз соҳибашо гирен. Toyota Corolla 3 американка 2013 сол, бензини холӣ, марамат. Ди мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Daewoo Nexi 2 аст ки аз территорияи Москва. Соли 6 2011 сола ки судифурӯш бензини холӣ. Объём мотораш 1.4 литр, коробкаш механика, сайзани мошини бадрон нахаду беҳтарин. Пробеги мошин мега 170 000 пробег дорад. Дӯстони азиз ки мошинча мега нахаду. Хоб салоншам тоза, электропакет, радной краска, мошини бадрон дар Москва яъни ҳол. Ва нархша гуфтан 155 000 рубл бо конкретна арзон мешавад. Дар Россия, дар Москва метро Алтофино гуфтага аст, соҳибшаванд ки Алтофина метро буда. Дар Москва ҳамин хел маълумото наистанд. Аз як бародари тоҷики худамона кадоме ки наличи сумкати мегирад бо арзонтара мешавад. Ин ҳамин рақамошон позитсия нерӯ мекунад, рақамои Россия аст. Кадоми шумо ки мехоҳед дар ҳамин рақамошон тамос гирифта бештар маълумотша гирен. Арзон ва савдош дар назди капоти мошин Daewoo Nexi 2 дар Москва 155 000 рубл арзон мешавад. Марамат такрор намекунем, дигар маълумотша аз соҳибашон гирен. Се мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Opel Astra F аст ки дар кузофи Sedan светои вишневӣ, олучаги свет. Соли 6 1995 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объём мотораш 1.6 литр, коробкаш механика, сайзани мошини бадрон нахаду беҳтарин. Мошин 4 та дискаҳои списни, 4 та баллонаи 90%, салон тоза, 11 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, хадавои кадагӣ, моторша мега нав каде. Опши мошина мега I0 нав мегад ремонт када, I0 мегад ҳама ҷоша ҳуй када, айсар ремонт када, ҷои ягон запчастои нитоша уже айсар алиш кадагианд. Мошин мега I0 полни худ ремонт кадагиай, 100% бе ягон камбудӣ. Моторш нав кадагӣ, 11 моҳ ҳуҷҷат, хадавои кадагӣ, баллон соз, салон тозаҳак. Дастрош мегад фурӯхта мешавад бо нархи 28 000 сомонӣ. одамоне ки наличи сумкати мегирад бо арзона мешавад ва ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Восе. Вариантҳои алишам ҳаст. Ягон Opel Astra J ки Opel хоб Sedanш боша мегад алиш мекунем, яъне ки ҳамин Astra J Caravan ва Astra J Sedan кати алиш мекунам, болоиш мегад пул метем.
кадоми шумо дагар амхали вариантҳо боша алиш када кадоми сумкате мегирифта бошен марама дига маълумота асобаша гире арзона мешавад. Ин ҳами рақамҳо расия аст позитсияни кор мекунанд ва дар рақамҳошон имо ватсап пайваст доранд. 28 бо арзон мешавад дар ноҳияи восе марама занг дига маълумоти пураша гирем. чора мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ваз 2106 мошинои советские молодежни соли 46-1995 аст ки сӯзишҳоиш бензини холия объем мотораш 1,6 литр коробкааш механика саистани мошин ба дрон нахадва мошин мегӯяд 4 та баллон мегӯяд 80% салон тоза 4 дискаҳои худаш ҳамин хеле сафед ва мошин ба дрон дар территорияи шаҳри ваҳдат нархаш бениҳоят арзон аст ки ҳамагӣ 8000 сомонӣ ки боз арзона мешавад. вариантҳои алишам ҳаст ягон мошинои ваз 2107 кати ёки ваз 21099 кати алиш мешавад. агар мошин шумо мегӯяд созтарак боша мегӯяд болоиш пул метавонед ки завис ай мошини шумо мекунанд болои мошини худашон шумода сум метавонед ки агар мошини шумо соз бошад. агар кадоме ки ин мошина мегирад мошин дар ваҳдат ягон сум муомила дорад. ин ҳами рақамҳои расияси позитсияни кор мекунад ва дар рақамҳошонам имо ватсап пайваст дорад. рақамҳои расия имо ватсап пайваст дорад ва рақамҳошонам кор мекунад. не ки баъдон ҳуҷҷатҳои мошин ки бучидаги аст ҳуҷҷат айсар мекунеша мошинча мекунад нахада хелае ки дасти як одамда гаштаги аст. ягон маълумоташ агар камбудӣ ки бошад дар рақамҳошон аст дигар маълумотҳои пурраша асои баша мегирем мошинча 8000 сомонӣ ки бениҳоят арзон марамат занг занед. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дрон бояд таги аст ки Opel Astra F дар кузофи седан бо нархи арзон соли 46-1993 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1,6 литр коробкааш механика саистани мошин ба дрон нахадва мошин яксола ҳуҷҷат дорад ҳолаташ беҳтарин краскааш радной аз худаш мошин мегӯяд сеюм даст гаштаги задагии пусидагӣ мегӯяд надорад 4 та баллон пачка ва 4 диска дорад баллонш мегӯяд нава мегӯяд хадавои кадагӣ мошинча мегӯяд ба дрон 100%. қайд солшам 93 бошад не ки мошинча мегӯяд нахадва дасти сеюм одам гаштаги айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёво ва нархша гуфтасан 22000 сомонӣ ба дрон бо арзонтара мешавад. ин ҳами рақамҳои расия аст дар ин рақамҳошон ватсап пайваст доранд. вариантҳои алишам ҳаст ягон мошинои мерседесои сечка боша мегӯяд алиш мекунем болоиш сум метиҳем яъне ки шумо хай мерседес дошта бошед ягон намуд варианти худона пешниҳод агар ки маъқул шумо шава болои шумода сум метиҳанд танҳо фақат ба мерседесо кати алиш мешавад кадоми сум кати мегӯяд арзонтарам мекунанд мошин дар ёво нархаш 22000 сомонӣ боз арзон мешавад марама дар рақамҳои расияшон занг занед ёки дар ватсапшон нависед. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дрон Opel Astra J аст ки дар кузофи караван универсални светои сафед соли 46-1998 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад мотор 1,6 литр коробкааш механика саистани мошин ба дрон нахада гуфтага аст соҳибош яксола ҳуҷҷат дорад 4 дискаҳои рамашка 4 баллонои 75% салон тоза радной краска Opel Astra J дар кузофи караван универсални хоб ягон маълумоти иловагӣ хоҳем фаҳмидан аз соҳибашон мегирем моторамаш 100% мошин мегӯяд чоткаи сирошона сондар курай нархи мошина 37 гуфтасан бо арзон мешавад ва ин мошин дар душанбе пойтахта қарор дорад 37 бо арзон мешавад. дӯстони азиз кадоми шумо агар мошин харен хона харен чизе ки мехаред дар комментари нависед мо гуфтагои шуморо ҷудо када пешкаштон мекунем. агар яке шумо ягон мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона замин барои фурӯш намондан ҳамин суратча қатъи маълумотош дар номери имо васаи моро кунем мо дар видеои оянда фурӯш дар рекламада мегузорем. хоҳиш мекунем лайкотон нагузорем ва силкаи наводи моро дар ватсап имо чиз дорен поделисаш кунем. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Daewoo Tico аст ки светои сафед саистани нахаду соли 46-1996 аст ки сӯзишвориш бензини холия объем мотораш 0,8 литр коробкааш механика саистани мошин ба дрон нахадва 11 моҳи дига ҳуҷҷат дорад ва 6 моҳ пеш мегӯяд краскаша нав када мегӯяд хадавои кадагӣ баллон мегӯяд ҳолати коридае ва салоншам тозае радной краска сафед мошин ба дрон краскаш нав аст капоти пешаш ягон сарапи надо вай лакленка хеле айду пара сиёҳак лакленка аст бо ягон кас фикр накунад ки унҷа ягон
сарафин ягон хароштагӣ ҳастад. Опшин мошинча мега нахаду. Нархаш мега 8000 сомонӣ аст, бисёри бад не, камтар арзон мекунем. Ва ин мошин баъдро дар территорияи Душанбе пойтахта қарор дорад. Илтимос мега фақат одамони харидор мега занг занад. Бисёри бад не, камтар мега арзон мекунем. Мошин дар Душанбе 8000 сомонӣ. Рақамошон мегафон аст, кадоми шумо ки мехаред дигар маълумотои пурра аз соҳибашон. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро я тайга аст, Mercedes-Benz C-класс ки сечкаи сафед соли 2006 1995 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объем мотораш 8 литр, коробкааш механика, сайстари мошин бадрон нахаду беҳтарин мошини шаҳрия мега тоза кай. Электропакет, салон тоза, 4 диска, 4 балонои 80%, краскаш нав аст. Мошин бадрон тоза кай бе ягон камбудӣ. Ягон камбудӣ надора мега мошинча мега ҳолати беҳтарин да. Мошин дар Душанбе айни ҳол қарор дорад ва нархаш гуфта 42000 сомонӣ бо одамони конкретна харидор да арзонтара мешавад. Срочно мега сум дар край 42000 сомонӣ бо конкретна арзон мешавад. Ин ҳамин рақамошо мегафон аст, кадоме ки мехад дар ҳамин рақамо занг занад, бия мега дар пеши капоти мошин мегад савдо ва муомила мекунем. дӯстони азиз, шумо дам агар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, маромад сурат ва маълумотро дар WhatsApp имо рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. дар имрӯза навор ҳамин қадр мошини фурӯшӣ буд. То видеои оянда.